дар шаҳри Хуҷанд нархи гази моеъ арзонтар шудааст. ҳоло дар маркази маъмурии вилояти Суғд арзиши ин навъи сӯзишвориро аз 20 то 30 дирам нисбат ба рӯзи қаблӣ поинтар мефурӯшанд. бино ба гуфтаи кормандони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, коҳишёбии арзиши газ аз 13 июн мушоҳида мешавад. иттилоъ додааст хабаргузории Суғд Ньюз. дар таблоҳои электронии нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар ҳоли ҳозир 1 литр гази моеъ бо нархи 3,80 дирам 3,90 дирам нишон дода мешавад, дар ҳоле ки як рӯз пеш арзиши ин навъи сӯзишворӣ 4,10 дирамро ташкил медод. гази моеъ дар муқоиса ба бензин ва дизел як навъи нисбатан арзони маводи сӯхт гуфта мешавад ва ба ҳамин далел бештари автомобилҳо дар Тоҷикистон тавассути он ҳаракат мекунанд. дар ҳамин ҳол тибқи баъзе оморҳо беш аз 60% мошинҳо аз гази моеъ истифода мекунанд. маводи сӯхт ба Тоҷикистон аз хориҷа асосан аз кишварҳои Русия ва Қазоқистон ворид карда мешавад. дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад.